23 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон маҷмӯаи дуои модарро мавриди истифода қарор доданд. سری گهوارت ناخفته بودم، سرودی الله را شیرین سرودم، معطر کردم از گل جاگهت را، سفید از شیر خود کردم رهت را. دعایت دادم ای فرزند عمری، که باشی مردی نیرومند عمری. دعای من چو مقبولی خدا شد، جگر بندم به مردم پیشوا شد. اگرچه نشنوی دیگر صدایم، همیشه با تو می باشد دعایم. بسم الله الرحمن الرحیم. آمین. بچه کمال آرزوی دولتتون، تن صحتتون، طلب مراداتتون الهی و کمال پیر برسیم. بچه من چه سالتون کنم علی سیر خدا کفاتون بشد، خدا خدیر و برتون شود در صفی جوانو بچن در ناف دای بسر بلا بودن. ای مادر غم گسار یادت کردم، خوش روی تر از بهار یادت کردم، یادت کردم، یادت کردم. در صورت و سیرت آسمانی بودی، در صورت و سیرت آسمانی بودی، با عزت خاکسار یادت کردم، یادت کردم، یادت کردم. ای بعدی خدا یگانه جان پروری من، از فیضی دعای توست حاجی سری من، آرایشی تاجی بر سرم بنهاده، از فیضی قدومی توست ای مادر من، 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 ای مادر من. маҷмӯаи дуои модар дар даромадгоҳи шаҳри Кӯлоб дар масоҳати наздик ба 1 гектар бунёд шуда ба макони зебову назарабо ва ҷойи қабул ва гусели меҳмонон табдил дода шудааст. дар маркази маҷмӯа муҷассамаи модар дар шакли болои кат даст ба дуо бардошта сохта шудааст. дар фарҳанги мардуми тоҷик дуои модар рамзи ҳифзу амонӣ, сабзишу пешрафт ва комёбиву муваффақиятҳо дониста мешавад. пас манзари муҷассамаро асари бадеии монументалӣ дар васфи модар зеб медиҳад. ин асар аз 6 қисм иборат аст ва ҳар яки онҳо заҳмату талошҳои шабонарӯзии модар баҳри тарбия ва ба камол расонидани фарзандро инъикос мекунанд. ҳамзамон дар ин асар расму оин, рӯзгору пайкори мардуми тоҷик таҷассум ёфтааст. муҷассамаи дуои модар ва асари бадеии монументалӣ дар васфи модар аз ҷониби ҳайкалтарошони маҳаллӣ ки аъзои иттифоқи рассомони Тоҷикистон мебошанд бунёд ёфтааст.
пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста дар суханрониҳои худ заҳмату бузургии модарро васф карда, дар ситоиши модар фармудаанд: зан модар ибтидои ҳастии башарият, мабдаи меҳру вафо ва рамзи муҳаббату садоқат мебошад. лоиҳаи иншоот аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии лоиҳакаши шаҳри Кӯлоб таҳия шудааст. фармоишгари иншоот идораи сохтмони асосии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб буда, пудрачи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Паргор мебошад. дар доираи ин иншоот ҳамчунин дарвозаи шаҳри Кӯлоб аз навсозӣ гардид. дар ҳудуди маҷмӯа фаввораҳо сохта шуда, чароғҳои замонавӣ насб гардидааст. атрофи муҷассамаи модар бо гулу буттаҳо ва дарахтони ороишӣ сабзкорӣ шуда, роҳравҳо сафолакпӯш гардидаанд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сохтмони маҷмӯаи дуои модарро дар даромадгоҳи шаҳр иқдоми хубу шоистаи таҳсин хонда, ба тамоми дастандакорон изҳори сипосу миннатдорӣ намуданд. муҷассамаи дуои модар ва дар пасманзари он барелеф ки симои модари тоҷик ва кӯшишу заҳматҳои ӯро дар таълиму тарбияи фарзанд ва ба камол расонидани он инъикос мекунад, дар муддати кӯтоҳ сохта ба истифода дода шуд. дар бунёди ин муҷассама ҳайкалтарашон ва рассомони маҳаллӣ узви иттифоқи рассомони Тоҷикистон саҳм гузоштаанд. ин майдони навбунёд бо муҷассамаи модар ба ҳусни шаҳр боз ҳам зебогӣ зам мекунад. ҳамчун як иҷодкор ифтихор аз он мекунам ки чунин масъулияти баландро ва ман супориш доданд ва ман кӯшиш кардам ки аз ӯҳдаи ин кор ба хубӣ бароям. дар хафопардаи он як манзараи калоне иҷро карда шудааст ки аз 6 қисм иборат аст, вало 7 қисм ин худи муҷассама мебошад. ин 6 қисм 6 марҳилаи ҳаёт, зиндагии худи модарро нишон медиҳад, талошҳои ӯро дар зиндагӣ ва ба камол расондани фарзандро ифода мекунад. дару девори ҷаҳон худ дару девори зан аст. кори дунё ҳама дар пайравии кори зан аст. ман имрӯз аз номи тамоми занону бонувони вилояти Хатлон арзу сипосу миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти муҳтарами мо Эмомалӣ Раҳмон мерасонам. чун рӯз аз рӯз дида истодаем ки нақш ва мақоми зан хеле боло рафта истодааст ва имрӯз гузоштани муҷассамаи модар дар даромадгоҳи шаҳри Кӯлоб ин худ нишонаи он аст ки таваҷҷӯҳ ба занону бонувон, ба модарон бахусус хеле зиёд буда, ин рамзи эҳтирому арҷгузорӣ ба модар, ба бонуи тоҷик аст. ва имрӯз гуфтанӣ ҳастам ки модар, зан ин рамзи зебогӣ, рамзи сарҷамъӣ, рамзи ваҳдат, рамзи ягонагӣ ва рамзи бо ҳам омадан аст, чун модар аз азал тарбиятгар ва устоди фарзандон аст ва аввалин устоди ҳама кас ин модар аст. барои бузургии модарро мо ҳар лаҳза эҳсос мекунем ва аҳсан мегӯем ба модароне ки ҳам рисолати модарии худро дар оила иҷро мекунанд ва ҳам бибинед ки дар ҳама ҷабҳаҳои хоҷагии халқи кишвар имрӯз занону модарон фаъолияти босамар доранд. боиси сарфарозӣ ва хушнудии мо сокинони шаҳри Кӯлоб аст ки дар даромадгоҳи шаҳри Кӯлоб муҷассамаи дасти дуои модар қомат афрохтааст. ин шаҳодат аз он медиҳад ки инсон бе дуои модар ҳеҷ аст. маҳз дуои модар аст ки инсон ба қуллаҳои мурод мерасад. сад ҷону дил фидои як муддаои модар. фатҳу кушоиш орад дасти дуои модар. мо модаро хирсанд ҳастем ки ҳар касе ба шаҳри Кӯлоб меояд, аз шаҳри Кӯлоб ба дигар ҷо сафар мекунад, дасти дуои модари бузурга мебинад, ёди модар мекунад. ҷаноби олӣ ҳамаи Тоҷикистона биҳишти рӯи дунё кардааст. мо модаро дуогӯем ки дар биҳишти кадагиш як амр ҳукмрон бошад.